ассалому алайкум дӯстон ва тамошобини сомонаи рахштеҷӣ. Дӯстони азиз, боз дар имза навори якчанд ан мошинои нав рӯӣ кардам, ки мо қабул кардем пешкаштон мекунем бо нархҳои арзон. Агар шумо дар чунин мошинҳои фурӯшӣ, хона, замин, квартира, ягон техника, он компания, ягон маҳсулот, чизе ки барои фурӯхтан, барои реклама кардан бошад, маромад сурат маълумотша дар WhatsApp имои экранамода роӣ кунем. Мо дар видеои оянда фурӯшта рекламада мегузорем. дар имза навор чӣ мошин қабул кардем ба шумо номбар мекунем, баъд мегзарем ба навори мошинои фурӯшӣ. дар имза навор сечкаҳои объёмни ҳастанд, ки светои сервиси сечкаҳои объёмни ҳастанд, бо нархи 75 сомон аст, ки бо арзон мешавад. ва ҳастанд сечкаҳои простой бо нархҳои 25 сомонӣ аст, ки солҳои 95 дӯстон азиз. ҳастанд Toyota Camry бо нархи арзон бениёд аст, Hyundai Tucson аст, Hyundai Tucson ҳаст, Opel Astra G дар кузови караван аст, светои сафед солҳои 2000 аст. ва ҳаст Opel Astra дар кузови седан аст, солҳои 98-99 аст. ва ҳаст пресси фурӯшӣ аст, ки алафи фурӯши пресс як таи 1000 чанд дона аст, ки арзон метиҳанд. ва ҳаст Opel дути светои сафед аст. ва ҳаст гурзавои Kia аст, ки гурзавои Kia ранги порти аст, солҳои 9 аст. ва трактори фурӯшӣ аст ва Opel седан аст ва дигар намуд маркаи мошино, ки бо нархҳои арзон мо қабул кардем пешкаштон мекунем. ва курси имзо 119 сомону 50 дора. маромад мегзарем ба қисми мошинои фурӯшӣ. мегзарем ба якум мошини фурӯшӣ. Mercedes-Benz C-класс аст баъдрон, ки сечка объёмни. соли барои 1998 аст, ки сӯзишвориш газ бензин, объём мотораш 2 литра, коробка механика, сайзтари мошини баъдрон беҳтарин ай. мошин тоза фақат мегирӣ ҳай мекунӣ. 9 моҳи дигар танировка дорад, 9 моҳи дигар дӯстон азиз ҳуҷҷат дорад. кондитсионераш ях дудамемониша кондитсионер ях 100% кор мекунад. фарои элегант дӯстон азиз, яъне ки фарои элегант дорад дӯстон азиз. 4 та балон 70% аст, дискаҳои рамашка, мошини такси гаштагӣ нест, фақат барои семени, барои нами гаштан. мошин дӯстон азиз тоқа мақсад, ки суми холия алиш палиш намешавад. радной краскаш сарапи надорад дӯстон азиз. дискаҳои рамашка, балон 70%, кондитсионер, 9 моҳ танировка, 9 моҳ ҳуҷҷат. ва дӯстон азиз мошинчара мегӯяд мақсад, ки самбуфорои зури бад дорад, яъне ки калонкаҳои зур ва самбуфорои зур иш қатиш падарка. нархи мошина мега 75 та мегӯем, бо муомилаи хуб мегӯяд мекунем. мошина яъне ҳол қарор дорад дар шаҳри Бухтарда, ки номероша мақсад, ки мегирад, ки мошина транзит кардан метиҳад, ки айқайд мебуранаша мошина метиҳад номерои нав Бухтон мегирем. мошина обшим беҳтарин ҳолат дабо гӯҷоша, ки нафаҳмиди хутон ба ин тон маслиҳат мекунем. якумаш рақамҳои Билайн дастии 36 кор мекунад. дуюмаш рақамҳои Мегафон дастии ахираш 10 ида WhatsApp дорад, ишам кор мекунад. мошин дар шаҳри Бухтара 75 та бо муомилати мошин беҳтарин ҳолат маромад метавонед занг занед. мегзарем ба ди мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшӣ аст, ки Opel Astra G дар кузови седан. соли барои 1999 аст, ки сӯзишвориш газ бензин, мотори 1.6 литра, коробкаш механика, сайзтари мошини баъдрон, нахиёдаи мошин 99 сол, намхелаи свето беҳтарин ҳолат дорад. дӯстон азиз, мошина соҳибаш 1 сол, ки дар Москва мошин дар хона тоза мегӯяд, мотори 1.6 простой мегӯяд, мотор мегӯяд ягон расхода дорад. салоншам тоза, кузовш мегӯяд ягон ҷои пӯшидагӣ задагӣ умуман надорад. мошин дӯстон азиз 4 та электропакет аст. устота мега биги биё мегӯяд, мошина мега аз пеш бин ягон сарапи на ягон пӯшидагӣ ҷош нест. хадавой мега 100%, балон мегӯяд 70% дӯстон азиз. кондитсионер дорад дӯстон азиз. хо ҳуҷҷатош дӯстон азиз, яъне бучидагӣ аст ва вариантҳои алиширам мегӯяд мебинем. нархи мошина мегӯяд 45 сомон гуфтаст, боз мегӯяд арзон мекунем. мошина ҳол қарор дорад дар ноҳияи Ёвонда. нархи мошин 45 сомон аст, боз муомила дорад. якумаш рақамҳои TCL дастии ахираш 38 кор мекунад. дуюмаш рақамҳои Россия ахираш 39 ишта WhatsApp дорад дӯстон азиз. мошин 1 сол, ки дар хона ҳаст, соҳибаш дар Россия дӯстон азиз. мошин беҳтарин ҳолат маромад дигар маълумотша гирем. мегзарем ба сеюм мошини фурӯшӣ. Toyota Ipsum аст баъдрон, ки дар кузови каравана универсала беҳтарин ҳолат. Toyota Ipsum соли барои 2007 сол аст, ки сӯзишвориш газ бензин, моториш 2.4 литра, ҳолаташ баъдрон беҳтарин мошин идеални сайзтани. хадавоиш мегӯяд тӯбча, балон мегӯяд 4 та пачка, кондитсионерш мегӯяд кор мекунад яхай. ҳуҷҷатҳои мошин 10 моҳи дигар дӯстон азиз мондагӣ аст. мошин мега ягон камбудӣ надорад. монитор, панитор, дӯстон азиз, задни камера, кондитсионер, обогрев, ҳамаи намуд комфорта дорад дӯстон азиз.
дискакои фасон балонав ва соати 2007 сол. Мошин мега дастрошона фурохта мешавад бо нархи 85000 сомонӣ ки боз муомилаи хуб дорад. Парамои рақамои мегафони ҳисобшина дар рақамошон WhatsApp ҳам дорад. Нархи мошин 85 та ва қарор дорад дар ноҳияи Дангара дӯстони азиз. 85 та мега бо муомилаи хуб мегад мекунем. Оидаи мошин шумо агар маълумот хоҳед, агар саволои зиёдӣ боша, агар марамат шумо занг занед, ба шумо машон фаҳмода метавад ва арзона мекунанд. Камтар суратҳоеро мақсад ки дар телефон хира омадаги ки мошин тозака мега телефоншон не ки хира гирифтаем мошин мега тозака ҳама ҷош мега кор мекунад. Марамат шумо занг занед бо маълумотои пурра вағниша аз соҳибашон дӯстони азиз срочна бо гирем. ва кадоме ки мисол мошини фурӯшӣ дорад дӯстони азиз, ягон хонаи заминаи квартира чизе ки бо реклама карда бошад, марамат дар рақамҳои 885 1225 дар рақамҳои боло дода WhatsApp чизи фурӯшӣ дорем роя кунед, мо рекламада мегузорем. Мегзарем ба чорум мошини фурӯшӣ. Мошини гурзавой аст баъдро ки гурзавои Kia Bongo аст ки ранги портера бо ауда зуруша. Гурзавои Kia соли барои 2014 сол аст ки сӯзишфурӯш дизелай коробкаш механика ҳолати мошини баъдро беҳтарина мошин, яъне ки як дасткашнага вагон гирифтага мошин беҳтарин ҳолат. Кожни салон дорад, кондитсионер дорад, кузоваш тоза, балонш ҳам нав аст. дӯстони азиз мошин мегад ҳамаш мақсад ки нав аст, краскаш ҳам радноя, ягон сарапина надорад мегад, ҳолаташ мега беҳтарин, балон пашка хадавои ҳамаш соз аст. Нархи мошина мега 125000 сомон гуфтасиям, боз мегад муомилаи хуб мегад мекунем. Мошина ниҳол қарор дорад дар ноҳияи 15. Кондитсионер, обогрев ҳама чӣ дорад дӯстони азиз. 125000 сомон аст, боз муомила дорад. Кузовш ҳам калон аст барои боркашӣ, барои любойчӣ. Оида мошин шумо агар маълумот хоҳед, агар саволои зиёдӣ боша, ина прамои рақамои мегафони ҳисобшина занг занед, маълумотои пурра шакр 1250 та бо муомилаи хуб мекунам мекунем мега срочна сум дар кора. Оида мошин шумо агар маълумот агар савол дошта бошед, марама занг занед, маълумотоша гирен. ва кадоме ки дар ҳамин навори мо наёфт мошини маъқулиша дар комментари нависед ки чӣ маркаи мошин ба шумо лозим аст, мо дар видеои оянда мошини гуфтагии шуморо пешкаш мекунем. хоҳиши лайкҳо разанед, навори моро то охираш тамошо кунед. мегзарем ба панҷум мошини фурӯшӣ. Мошини фурӯшӣ аст ки ва алиши ба якхонага ки ба хона алиш меша, болоиш маслиҳат мекунем мега срочна. ҳам фурӯшӣ, ҳам алишӣ. Hyundai Tucson аст баъдро ки Hyundai Tucson соли барои 2013 сол. Сӯзишфурӯш дизел, объем мотораш 2 литра, коробка автомат, ҳолати мошин ба дараҷаш беҳтарин аст. Коробкаш мега 100% дӯстони азиз. 1 сола ҳуҷҷат дорад. 4 та балон мега 80% аст дӯстони азиз. Монитор, задни камера, кондитсионер, электропакет опшин, обогрев, намисилисан ҳама чӣ опшин дорад. Вариантҳои алиши ба якхонага алиш мекунем мега боша, агар маромат пешкаш кунем ё ки ба хона дар тарафҳои гипразем шарда алиш мешавад. Якхонага дӯстони азиз бошад хубтарака, бо хона метавонед худон вариант пешкаш кунед. Ина бо видеои дуруни салони мошинам ҳаст. Мошин беҳтарин ба дараҷааш. нархи мошина мега сумаки 120 та мегем бо муомила мегад мекунем ва мошина ниҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе ё ки ба якхонага мега алиш мекунем, метавонед вариантро пешкаш кунем. Прамои рақамои мегафони ҳисобшина прамои кор мега дар рақамошон имо WhatsApp ҳам дорам. Марҳамат дӯстони азиз, кадоме ки мехаред алиш мекунем, метавонед ки тамос гиред. мегзарем ба шашум мошини фурӯшӣ. Мошини фурӯшӣ аст ки Opel Vectra B аст баъдро ки Opel дути светои сафед молодёжни. соли барои 1997 аст ки сӯзишфурӯш газ, бензин, мотори 1.16, коробка механика, сайсери мошин баъдро нахада мошинча чотка. Мошин соза мега хай мақсад ки Россия мераванд, мошин да сум дар кора, мошина мега мефурӯшад, мошини дастӣ шуда, мошин молодёжни кардагия. дӯстони аз мошин мега ягон ҷои пусидагӣ мега надорад. Мошин мега тоза утилизатсия кардагия, дӯстони азиз, утилизатсия кардагия аст. мотор мега расход умуман надорад. хадавои 100%, мотор беҳтарин, аккумулятораш пачка. 10 моҳи дига ҳуҷҷа дорад дӯстони азиз. Дискао мақсад ки дискаош прасои калпакои фасонак задагӣ аст, балоншам ҳолати коя, салоншам тозака, инам хали чихолакои фасони қимат. нархи мошина мега 32000 мегем бо муомила мекунем барои конкретна харидорои аниқ ва мошина ниҳол қарор дорад дар ноҳияи Нуробод дӯстони азиз. 32000 сомон аст қарор дорад дар ноҳияи Нуробод, бо ай 32000 муомилаи хуб дорад. якумаш рақамои Вавилон дастии ахираш 1106, дуюмаш рақамои мегафон дастии ахираш 1806, инаш дар WhatsApp дорад ва сеюмаш рақамои Россия 04, инаш дар WhatsApp дорад. сета рақамои ҳисобшуна дӯстона WhatsApp ҳам дорам ва қариб ки ҳар сешам кор мекунад.
мошин хай ҳамаши дора уҷат утилизатсия балону хадавои ҳамаш созае. Наршаб қимати 32,000 бо муомила дора соитои сафедги соитои хадавои азизони азиз. Оидаи Opel Vectra B яне ки дути ягон маълумот хоҳед ягон саволу зиёдтӣ боша барои шумо фаҳмидам, шумо дар ҳамин рақамҳошон занг занед ба шумо ҳамаша фаҳмода метиҳанд ва арзона мекунанд. Баровард шумо дар ягон мошини фурӯшӣ боша хоҳед ки реклама кардан дар канали мо дар рақамҳои 885 1225 WhatsApp имо дорад роикнен реклама мемонем. Хоҳиш ки лайкро занед фаромӯш накунед, навори моро то охираш тамошо кунед. Мегзарем ба ҳафтум пресси фурӯшӣ. Пресси фурӯшӣ ҳастад баъдро ки пресси ҳамин мақсад ки аппарати ҳастад ки размери 75 1080 донае. Ҳамаша якҷоя мегӯяд мефурӯшад бо нархи арзон дӯстони азиз. Ҳамагӣ 1080 дона ҳастад, размери 75 яъне ки дӯстони азиз алаф пресс. Хоб нархаш мегӯяд ҳамашон мегӯяд 17000 сомон ҳастад ки вообще арзон меғалтад. Як прессаша мегӯяд 16 сомон гуфтаса як донаша ҳамаш 17000 чанд сом мешавад, яъне ки 17000 ҳисоб карда бо ҳамирам барои конкретна харидоро арзон мешавад. Ва қарор дорад дар ноҳияи Ховалин деҳаи Оби Дара дӯстони азиз. Ноҳияи Ховалин деҳаи Оби Дара ҳамашон 17000 чанд мешавад 1080 донае, яъне ки арзон мегӯяд 17000 бо мекунем. ҳар дар рақамошон кор мекунад. Инаш дар WhatsApp дорад дӯстони азиз пресс фурӯшӣ марама срочно занг занед. Мегзарем ба ҳаштум мошини фурӯшӣ. Opel Astra G ҳастад ки дар кузофи караван универсал светои сафед ва солҳои 2000 сол. Opel Astra G караван универсал срочно фурӯшӣ. Соли 2006 сол ҳастад ки сӯзишвориш газ бензин мотори 6 литр коробкаш механика сайсени мошин баъдро нахадой мегирӣ фақат ҳай мекунӣ. 4 та балон мегӯяд 80% ҳастад, ҳуҷҷат мегӯяд то охири солай, кондитсионер мегӯяд дорад дӯстони азиз, 2 та электропакет, чихолакҳои сирхакҳои фасл садагӣ ҳастад дӯстони азиз ва нархи мошин ҳамагӣ 45000 сомон ҳастад, боз муомила дорад. Ва алишам мешавад болоиш мегӯяд маслиҳат мекунем Toyota Camry Ducati дӯстони азиз. ё ки ба ягон F10 боша мегӯяд BMW F10 боша мегӯяд алиш мекунем, болоиш мегӯяд маслиҳат мекунем агар бошад, ё ки ба ягон BMW ҳам боша мешавад, ё ки ба ягон дигар марко бухтон пешкаш кунем. Ҳамин се мошин бошад бо хубтарака Camry F10 ё ки BMW боша мегӯяд маслиҳат мекунем, алиш мекунем. Ва мошинаи ниҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе, нархш 45 та боз мегӯяд муомила мекунем. ҳар дар рақамошон кор мекунад. Рақамҳои дуюмаш 00 да WhatsApp дора ва рақамҳои Вавилон, рақамҳои Мегафон. Оиди мошин шумо ягон маълумот хоҳед, ягон саволу зиёдтӣ бошад дӯстони азиз, марама занг занем, ба шумо ҳамаша фаҳмода метиҳам ва арзон мекунанд. хоҳиш ки лайкро занед фаромӯш накунед дӯстони азиз ва навори моро то охираш тамошо кунед. Марама якада каду закура Astra G нархш арзон 2000 сол метавонед занг занед, мошинчара срочно харида гиред. Мегзарем ба наҳум мошини фурӯшӣ. Mercedes-Benz C-класс ҳастад баъдро ки сечкаи полобъёмники солҳои 95. Mercedes-Benz C-класс дӯстони азиз сечка соли 1995. Сӯзишвориш газ бензин мотори 1.8 простоя коробкаш механика мошинча мега нахадод дӯстони азиз. Мошин мокри асфалт светай 1.8 простоя дӯстони азиз. бамперои мақсад ки бамперош мегад обшивкаҳош мегад кардаги аст, фароша мегад объёмни кардаги мегад, яъне ки бисёрша чизои объёмни кардаги аст. ва дӯстони азиз ҳамин минусуш ки ҳамин чашкаи ақибош мегад камтар варӣ дорад дӯстони азиз. дигар мошин мега созай. ҳуҷҷатҳои мошинам бучидаги аст ва чашкаҳои ақибош камтар варӣ дорад. дигар мошин созай мегирӣ ҳай мекунӣ. нархи мошина мега 25000 сомон гуфтасиям, бо арзон мегад мекунем. мошина ниҳол қарор дорад дар ноҳияи Роғун, яъне ки шаҳри Роғунда. нархи мошин 25000 бо муомила дорад. хеле нархода вообще сечка наметиҳад ки 95 сол каме кам ай 35000 болон ҳастанд, якада хай сум накушдай 25 та мега бо муомила дорад. хоб ин ҳамин рақамҳои тисели собшина ки 24 соат кор мекунад ва дар рақамошон WhatsApp доранд. дӯстони азиз, мақсад ки ягон саволтон боша, агар оиди ҳамин сечка фаҳмида шумо занг занед ба шумо фаҳмода метавонед, фақат ки камбудиша муфтем ки чашкаш камтар ақибош варӣ доштае. 25 та хеле нархода намеёбед, дар шаҳри Роғун ҳастаем. 95 сол сечка мокри асфалт свет марамат занг занед. бо арзон мекунем, мега срочно марамат. ина мошини арзон айда садагӣ хеле нархо редка меғалтад, метавонед занг занед. Мегзарем ба даҳум мошини фурӯшӣ. Toyota Camry 2 ҳастад ки соли 2006-2009 сол ҳастад ки сӯзишвориш газ бензин, объём мотораш 2.4 литр, коробкаш автомат, мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин мега нахадай срочно сом дар кура.
нархи мошина мега 73000 сомон гуфтааст, яъне ака дига арзон мекунад намедонам. мошина ин ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе. мошин тоқас сумии хӯлаи алиш намеша ва мегӯяд беҳуда норад накунед, чунки одамои коргаранд фақат барои конкретна харидорие ки сумшон наличӣ боша ва бисёр хеле арзон мекунад, агар занг назананд. нархи мошин 73000 аст. мумкин ки нархи ахирон мошин мумкин арзон кунад, инча нагуфтиянд. ин ҳами рақамҳои мегафони соҳиби билайни соҳиб шуда дӯстони азиз. ягон саволтон боша, ягон маълумоти оиди мошин хоҳем фаҳмидам, занг занед маълумотро гиред. фақат бозам мегӯям ки беҳуда нороҳат накунед, мега соҳиби фақат одамони конкретна. марамад арзона метавонед занг занед. мегзарем ба 11 трактори фурӯшӣ. трактори фурӯшӣ аст баъдро ки трактор T28 ҳолати хуби техникӣ дае. нарша мега 25 та мегем бо арзон мегад мекунем ба олношам ҳолати корие хай ҳолати корида буда дига маълумотша нагуфтиян. нархаш 25000 аст, қарор дорад дар шаҳри Турсу Зода. ин ҳами рақамҳои билайни соҳиб шуда кадомиш бода трактори T28 ки лозим бошад ҳолати корида марама занг занед срочна бо мегад 25 та арзон мекунем. хай кинам хеле реклама пешкаш кардагиам. марама дига маълумоти пураша аз худо шумо дӯстони азиз ва кадом ки чӣ мошин чӣ техника ки лозим аст дар комментария мо нависед. мо дар видеои оянда видеокада ба шумо дӯстони азиз пешкаш мекунем. мегзарем ба 12 мошини фурӯшӣ. Opel Astra F дар кузифи седан светои намхали мендал шоколадни. соли бароишаш 1990 аст. ки сӯзишвориш газ бензин мотор 1.6 литр коробка механика мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. дӯстони азиз мошин солаш 90 рад яъне ки 98 мегад кардагем, яъне ки бисёр чоша ай 98 мондаги ҳастанд, ай Opel-ои 97 хоб хадавоиш мегад дӯстони азиз қатъи аккумуляторш мегад балон ҳамаш 100% аст, ко мақсад соза. мошин мегад моторш соз нахадва аст, салоншам тозага хай як ду ҷош хеле сарапина хеле сухтагӣ дорад. дӯстони азиз обши як қисми чизи кор мекунем. нархи мошина мегад сумаки 18000 сомон гуфтааст, бо арзон мегад мешавад. мошина ин ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе. 18000 сомон аст, боз муомила дорад. оиди мошин шумо ягон маълумот хоҳед, ягон саволои зиёдӣ боша марама шумо занг занед ба шумо фаҳмонда метиҳам. ва кадоми шумо дам ягон мошини фурӯшӣ бошад, хона бошад, замин бошад, квартира, ягон алаф, ягон техника, ягон гов мол чизе ки барои фурӯхтан мо дар реклама кардан дар эълон монда кӯмак мекунем. метавонед ки сурат маълумотша дар рақамҳои 885 12 20 дар рӯйкунем мо реклама мекунем. ин буд навори имрӯзаи мо. то видеои оянда худо нигаҳбони ҳамаи шумо.